салом арз мекунем ба шумо бинандагони гиромӣ ва алоқамандону дӯстдорони варзиш. айни ҳол мо ҳайати эҷодӣ дар толори варзиши Боимуродов қарор дорем ва тасмим гирифтем то шумораи навбатии барномаи матинро бо дастпарварони Федератсияи греплинги муосири Ҷумҳурии Тоҷикистон манзуратон намоем. ёдовар мешавем ки барномаи имрӯзаи матин бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе таҳия мегардад. ва нагуфта намонад ки шартҳои барномаи имрӯзаи матин бештар аз рӯи варзиши вазнин, бодибилдинг ва пауэрлифтинг гузаронида мешавад. маслиҳат медиҳем моро муддате ҳамроҳӣ кунед, чунки дар пеш шуморо бозиҳои ҷолибу шавқоваре мунтазир аст. тамошобинони азиз, қабл аз оғози шартҳои барнома шуморо бо иштирокчиён ва ҳайати ҳакамон шинос мекунем. иштирокчии якуми барномаи имрӯзаи матин Билол Умаров. طول 4 سال میشود که در همین تالار مشق میکنم و در بسیار مسابقه ها اشتراک کردم، از جمله در شهر دبی در مسابقه جهانی عاید به جوجیتسو جای اول را سزاوار گردیدم و باز در شهر مسکو در چمپیونات جهانی جای سوم را اشغال کردم. иштирокчии таҳти шумораи 2 Шаҳром Маҳмуродов. بیش از 2 سال میشود که مشق تمرین میکنم از نماد جوجیتسو و گریپلینگ. در بسیار مسابقه ها اشتراک کردم، از جمله در چمپیونات تاجیکستان جای یکم گرفتم. حاضر باشد با چمپیونات جهان تحریک دیده ایستادم. میخوام در جای سزاوار زینه افتخاری گردم. иштирокчии семи барнома Муаз Бурҳонов. یک سال شد که مشق میکنم. مربی من کامیل بویمرودov و من در 2 مسابقه اشتراک کردم و جایهای دوم را گرفتم و بیشتر میخواهم که در مسابقه های بیرون از دولت اشتراک کنم و جایهای اول را اشغال کنم. иштирокчии чоруми барнома Азамат Қаҳоров. 5 سال میشود که من در این تالار مشق میکنم، هم جوجیتسو و هم گریپلینگ. مربی من کامیل بویمرودov است و من میخواهم که مثل مربیم چمپیون جهان شوم. иштирокчии таҳти шумораи 5 Ботурбек Имомдодов. طول 2.5 سال در این تالار مشق میکنم در راهبری استادم کامیل بویمرودov. در طول 2.5 سال من به 7 مسابقه اشتراک کردم. 4 تا یکم، 3 تا دوم گرفتم، 2 تا یکم از گریپلینگ، 2 تا دوم از جوجیتسو، با 2 تا یکم از جوجیتسو. من کوشش میکنم مثل استادم چمپیون جهان شوم. ва ниҳоят иштирокчии охирин Саадулло Ғозиев. طول 4 سال است که در این تالار مشق میکنم و زیر راهبری کامیل بویمرودov بسیارتر در مسابقه های داخل اشتراک کردم، از جمله چمپیون تاجیکستان میباشم. مقصد یگانه من در آینده چمپیون جهان شدن است. тамошобинони азиз, инак мегузарем ба муаррифии ҳайати ҳакамон. номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон Қосим Суфиев. номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон Абдураҳмони Баҳром. дӯстони азиз, шарти аввали барнома доштани таҷҳизот мебошад ки ҳамин таҷҳизоти варзиширо ки шумо мебинед 7.5 килограмм вазнро ташкил медиҳад ва ҳар як иштирокчиро зарур аст ки мувофиқи қувваву нерӯи худ ин таҷҳизотро муддати тӯлонӣ бояд нигоҳ дорад. инак дӯстони азиз, шарти аввали барномаи матин оғоз гардид ва шарти аввал албатта дӯстони азиз доштани таҷҳизоти варзишӣ мебошад ки гуфтам ба маврид аст ки ҳамин таҷҳизоти варзиширо ки шумо мебинед 7.5 килограмм вазнро ташкил медиҳад. иштирокчиёнро зарур аст ки бояд мувофиқи ҳамин тавоноии худ бояд таҷҳизоти варзиширо муддати тӯлонӣ нигоҳ доранд. ҳар нафаре ки ҳарчи зиёд метавонад ин таҷҳизотро нигоҳ дорад, дошта истад, метавонад ки имтиёзи зиёдро ба даст биёрад ва ҳар як варзишгаро зарур аст ки бояд сабр намоянд, бояд он қувваву нерӯе ки доранд бештар сарф кунанд. албатта имрӯз ҳар як
варзишгар ҳадаф доранд, мақсад дорад ки дар барномаи имрӯзаи матин ғолибиятро ба даст биёранд. барои қаҳрамон шудан, барои ғолибиятро ба даст овардан ҳар як варзишгар бояд заҳмату талошҳои зиёд кашад ва метавонад ки ба мақсади аслии хеш бирасад. дӯстони азиз, Билол Умаров тавонист ки таҷҳизоти варзиширо муддати 1 дақиқаву 6 сония нигоҳ дорад. Таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Шаҳром Маҳмуродов. дӯстони азиз, инак бо ишораи довар иштирокчии навбатӣ, иштирокчии таҳти шумораи 2 Шаҳром Маҳмуродов ба шарти барнома пардохт ва акнун мебинем ки варзишгари навбатӣ то кадом андоза метавонад ки ин таҷҳизотро муддати тӯлонӣ нигоҳ дорад. бинандагони гиромӣ, албатта иҷрои ин амал барои пурқувват сохтани мушакҳои даст бисёр таъсири мусбат мерасонад ва ҳар нафаре ки ин амалро иҷро менамояд, итминони комил дорам ки боз ҳам барои мустаҳкам гардонидани мушакҳои даст фоидаовар аст ва иҷрои ин амалро ҳар як нафар метавонад мустақилона дар толори варзишӣ ё ин ки дар хона, дар дил хомакон метавонанд ки иҷро намоянд. акнун мебинем ки оҳиста оҳиста Шаҳром Маҳмуродов хастагии зиёдро эҳсос мекунад ва набояд хастагии худро нишон бидиҳад, чунки ҳоло ин оғози барнома аст, ҳоло ин шарти якуми барнома аст. ӯро зарур аст ки бояд то охир истодагарӣ намояд. иҷрои амали Шаҳром Маҳмуродов 1 дақиқаву 8 сонияро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Муазз Бурҳонов. инак дӯстони азиз, Муазз Бурҳонов ба шарти барнома пардохт ва мебинем ки иштирокчӣ таҳти шумораи 3 шартро иҷро карда истодааст. дӯстони азиз, албатта иҷрои ин амал дар назар барои ҳама осон метобад, вале дар асл ин кори саҳл нест, зеро анамин таҷҳизоти хурдеро ки мебинед дӯстони азиз 7.5 килограмм вазнро ташкил медиҳад. доштани 7.5 килограмм вазн муддати тӯлонӣ шахсро хаста мекунад ва ҳар як нафар метавонад ки мувофиқи қувваву нерӯи худ ин амалро иҷро намояд. акнун мебинем ки Муазз Бурҳонов ҳарчанд хаста гардида бошад ҳам, лек ба хастагии худ нигоҳ накарда боз кӯшиш карда истодааст ки натиҷаи хубтару беҳтарро нишон медиҳад. каме дигар мондааст, кӯшиш намоед ва ҳар нафаре ки дар ҳар як шарт сабр мекунад, дар ҳар як шарт то охир истодагарӣ менамояд, метавонад ки натиҷаи хуб нишон медиҳад. дӯстони азиз, Муазз Бурҳонов тавонист ки таҷҳизоти варзиширо муддати 1 дақиқаву 3 сония нигоҳ дорад. навбати Азамат Қаҳоров фаро расид. тамошобинони азиз, бори дигар ёдрас мешавем ки барномаи матинро бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе аз толори варзиши Боймуродов бо дастпарварони Федератсияи греплинги муосир ҷумҳурии Тоҷикистон манзури шумо гардонида истодаем ва акнун мебинем ки ин нафароне ки дар ин толори варзишӣ ҳамарӯза машқу тамрин менамоянд, то куҷо метавонанд ки дар барномаи имрӯзаи матин ҳунару истеъдоди худро нишон бидиҳанд ва боварии комил дорем ки ҳар яке онҳо имрӯз кӯшиш менамоянд ки яке аз дигари хубтару беҳтар ҳунарнамоӣ кунанд. албатта ин варзиш аст, варзиш бурд дорад, бохт дорад, яке ғолиб мегардад, дигаре мағлуб мегардад ва ҳамон варзишгар варзишгари беҳтарин аст ки ба бурду бохти худ ҳамеша тобовар аст ва қаноатманд мегардад. дӯстони азиз, аллакай мебинем ки иштирокчӣ таҳти шумораи 4 дастони ӯ бисёр хаста гардидааст ва фикр мекунам ки каме ба хатогӣ роҳ дода истодааст. Азамат Қаҳоров тавонист ки таҷҳизоти варзиширо муддати 1 дақиқаву 10 сония нигоҳ дорад. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Ботурбек Имомдодов. дӯстони азиз, варзишгари таҳти шумораи 5 аллакай шартро шурӯъ намуд ва акнун мебинем ки оҳиста оҳиста пас аз чанд лаҳза ғолиби ин шарт муайян мегардад ва бинандагони гиромӣ гуфтам ба маврид аст ки аллакай Ботурбек Имомдодов аз натиҷаи рақибони худ, аз натиҷаи 4 ҳарифи худ бохабар шуд ва шоҳиди он гардид ки онҳо чӣ гуна натиҷа нишон доданд
ва муддати чанд дақиқа таҷҳизоти варзиширо нигоҳ доштанд. акнун метавонад ки Ботурбек як каме аз онҳо зиёдтар истодагарӣ намояд ва дар ин сурат метавонад ки натиҷаи беҳтарро манзур намояд ва ин ҳама аз худи ӯ вобастагии зиёд дорад. ҳамаи инро дӯстони азиз вақт нишон медиҳад. аллакай мебинем ки Ботурбек бисёр хаста гардидааст. бисёр мушкил аст бинандагони гиромӣ. дар асл бори дигар ёдрас мешавем ки ҳамин таҷҳизоти варзишӣ 7,5 килограмм вазнро ташкил медиҳад ва доштани ин муддати тӯлонӣ барои ҳар як шахс бисёр мушкил аст. иҷрои амали Ботурбек Имомдодов 1 дақиқаву 9 сонияро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Саадулло Ғозиев. дӯстони азиз, иштирокчии ниҳоии барнома таҳти шумораи 6 Саадулло Ғозиев ба шарти барнома пардохт ва акнун мебинем ки яке аз варзишгароне ки нисбат ба рақибони худ ҷисман хурдтар аст ва имрӯз ба ин нигоҳ накарда кӯшиш карда истодааст ки боз ҳам бо ҳарифони сарсахти худ рақобати ҷиддиро нишон медиҳад ва Саадулло мисли дигар рақибони худ шартро иҷро карда истодааст. самте ки барои Саадулло бисёр як қулай аст, ин бохабар шудан ва шоҳид гаштан аз натиҷаи ҳарифони худ аст. иштирокчии ниҳоии барнома аст. аллакай ӯ дид ки чӣ гуна ҳарифонаш натиҷа нишон доданд, чӣ гуна онҳо тавонистанд ки дар барномаи имрӯза яъне таҷҳизоти варзиширо муддати чанд дақиқа нигоҳ доштанд. акнун мебинем ки дар барнома танҳо то Саадулло дигар рақибонаш то 1 дақиқаву 10 сония таҷҳизоти варзиширо нигоҳ доштанд. дар сурате ки Саадулло 1 дақиқаву 11 сония ҳадди ақал таҷҳизоти варзиширо нигоҳ дорад, бисёр як натиҷаи баланд мешавад ва метавонад дар ин сурат дар шарти аввали барнома ғолибиятро ба даст биёрад. дӯстони азиз, Саадулло Ғозиев тавонист ки аз дигар рақибони худ дар ин шарт хубтару беҳтар истодагарӣ намояд. яъне натиҷаи нишондодаи ӯ 1 дақиқаву 23 сонияро ташкил намуд. чун дар шарти аввали барнома иштирокчиён машқро аз доштани таҷҳизоти варзишӣ шурӯъ намуданд, Саадулло Ғозиев нисбат ба дигар варзишгарон маҳорати хуб нишон доду соҳиби 10 гол гардид. Азамат Қаҳоров мақоми дуюмро ишғол кард. Ботурбек Имомдодов ба сегонаи беҳтаринҳо шомил гашт. Шаҳром, Билол ва Муаз зинаҳои мибадаро касб карданд. дӯстони азиз, ҳастем ба шарти дуюми барнома. шарти навбатӣ машқ дар чӯбҳои мутавозӣ мебошад. барои иҷрои ин шарт иштирокчии якуми барномаро даъват мекунем. инак дӯстони азиз, бо ишораи довар шарти навбатӣ оғоз гардид ва акнун бибинем ки яке аз машқҳои бисёр мушкил аст. бинандагони гиромӣ, на ҳар кас зудаи иҷрои ин амал ба хубӣ мебарояд ва аҳсан мегӯем ба ҳунару истеъдоди иштирокчии якуми барнома ки хело хуб ин амалро иҷро карда истодааст. шумораи ададҳо ба 20 расид. офарин мегӯем ва акнун мебинем ки ҳоло метавонад ки боз қувва дорад ки шартро идома бидиҳад. аҳсан мегӯем ҳар нафаре ки ҳарчи зиёд ин амалро иҷро намояд метавонад ки соҳиби имтиёзи зиёд гардад. шумораи ададҳо ба 30 наздик шуда истодааст. каме дигар мондааст. аҳсан мегӯем. бисёр хуб иҷро карда истодааст бе ягон хатогӣ. иҷрои амали Билол Умаров 30 маротибаро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Шаҳром Маҳмуродов. инак Шаҳром Маҳмуродов ба шарти барнома пардохт. бинандагони гиромӣ, иҷрои амалҳои Шаҳромро мебинем ки то кадом андоза аз ӯҳдаи иҷрои ин машқ мебарояд. иҷрои ин амал бисёр барои мустаҳкам гардонидани мушакҳои даст, барои мустаҳкам гардонидани мушакҳои миён, умуман барои обу тоб додани бадан бисёр фоиданок аст ва ба шумо низ дӯстони азиз тавсия медиҳем ки ин амалро метавонед мустақилона ё ин ки бо кӯмаки мураббӣ иҷро намоед.
шаҳром маҳмуродов тавонист ки амали мазкурро 25 маротиба иҷро намояд. таваҷҷӯҳ мекунем ба иштирокчии таҳти рақами 3. дӯстони азиз, Муазз Бурҳонов амали мазкурро иҷро карда истодааст ва мебинем ки хело хуб иҷро мекунад ва ҳар нафаре ки ҳамарӯза бо ин амал машқу тамрин менамояд, бо ин амал сару кор мегирад, фикр мекунам ки имрӯз дар барномаи матин ба мушкилӣ рӯбарӯ намешавад. шумораи ададҳо ба 20 наздик шуда истодааст. каме дигар мондааст. Муаззро зарур аст ки кӯшиш намояд ҳадди аққал 20 маротиба ин амалро иҷро кунад. каме дигар мондааст. Муазз Бурҳонов тавонист ки машқ дар чӯбҳои мутавозинро 19 маротиба иҷро намояд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Азамат Қаҳоров. дӯстони азиз, Азамат Қаҳоров ба шарҳи барнома пардохт ва мебинем ки бо суръати баланд машқ дар чӯбҳои мутавозинро иҷро карда истодааст. ҳар як амали онҳоро ҳайати ҳакамон бахусус довар назорат мекунад. дар ҳолате ки ба хатогӣ роҳ бидиҳад, ишора менамояд ки бояд қоидаи шартро дуруст ва дақиқ иҷро намояд. албатта дӯстони азиз, ҳар як шарт ба худ як қоида дорад. варзишгаронро зарур аст ки бояд кӯшиш намоянд ки ин қоидаҳоро хуб ва дуруст риоя намоянд. Азамат Қаҳоров ҳам амали мазкурро 19 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Ботурбек Имомдодов. дӯстони азиз, Ботурбек Имомдодов бибинем ки оҳиста оҳиста шитоб накарда машқ дар чӯбҳои мутавозинро иҷро мекунад ва аҳсану офарин мегӯем ба ҳамаи ин варзишгароне ки имрӯз дар барномаи матин иштирок карда истодаанд, ба хотири оне ки дар ин шарт ҳар яки онҳо хело хуб баромад карда истодаанд, зеро бисёр ин амали мушкил аст. на ҳар кас метавонад аз зудаи иҷрои ин шарт ба хубӣ барояд ва мебинем ки имрӯз онҳо то ҳадди имкон иҷро карда истодаанд. Ботурбек Имомдодов тавонист ки бо кӯшишҳои зиёд машқ дар чӯбҳои мутавозинро 20 маротиба иҷро намояд. навбати Саъдулло Ғозиев фаро расид. Саъдулло Ғозиев дар яке аз шартҳои барнома натиҷаи хуб нишон дод, бахусус дар шарти аввали барнома, яъне тавонист ки ғолибияти софро ба даст биёрад ва акнун мебинем ки оё метавонад натиҷаи қаблии хешро дар ин шарт такрор намояд. ин ҳама аз худи ӯ вобастагии зиёд дорад. дар ҳолате ки кӯшиш намояд, ҳаракат кунад, метавонад ки ба мақсади аслии хеш бирасад. шумораи ададҳо ба 25 наздик шуда истодаанд. хело хуб амали мазкурро иҷро карда истодааст, бисёр кӯшиш карда истодааст дӯстони азиз, то ин ки дар ин шарт ҳам натиҷаи қаблии хешро такрор намояд. каме дигар мондааст. аҳсан мегӯем, офарин. тамошобинони азиз, Саъдулло Ғозиев тавонист ки машқ дар чӯбҳои мутавозинро 31 маротиба иҷро намояд ва билохира дар ин шарт ғолибияти софро ба даст овард. баъди интиҳоёбии шарти дуввум дар мақомҳои ифтихорӣ тағйирот ба назар нарасид, чун пештара дар садри ҷадвал Саъдулло Ғозиев қарор дорад. Азамат Қаҳоров бо 17 хол дар зинаи дуюм ҷойгир аст. Билол дорои 15 хол ва Ботурбек бо як имтиёз камтар дар хатти чоруми ҷадвал мавқеъ гирифт. Шаҳром ва Муазз мутаносибан дар зинаҳои баъдӣ ҷойгир шуданд. дӯстони азиз ҳастем ба шарти сеюми барнома, шарти навбатӣ машқи бодибилдинг мебошад. барои иҷрои ин шарт Билол Умаровро даъват мекунем.
дӯстони азиз, акнун мебинем ки Билол Умаров амали мазкурро иҷро карда истодааст ва ёдрас мешавем ки таҷҳизоти варзишӣ 50 килограмм вазнро ташкил медиҳад ва бо қувваву нерӯи пой варзишгаронро зарур аст ки бояд ана ҳамин 50 килограмм вазнро бояд ана ҳамин гуна бардошан гиранд. ва дӯстони азиз, ин ҳам яке аз амалҳое мебошад ки пас аз чанд шартҳое ки бо қувваву нерӯи даст истифода намуданд, акнун ин амалро бо қувваи пой танҳо истифода мекунанд, чунки бояд қувваҳо баробар гардад. ва нукта намонад ки тамошобинони азиз, ҳар як варзишгар метавонад ки қувват ба тавоноии худ, яъне мувофиқи қувваву нерӯи худ ин амалро иҷро намояд. шумораи ададҳо ба 30 наздик шуда истодааст. Билол Умаров кӯшиш карда истодааст. ва бинандагони гиромӣ, бори дигар хотиррасон менамоем ки барномаи матинро бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзишари Душанбе манзури шумо гардонида истодаем. албатта барнома бо дастпарварони Федератсияи греплинги муосири Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия гардида истодааст. хусусан ба мавриде аст ки дар толори варзиши Боимуродов тамоми шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст ки дилхоҳ нафар алоқамандону дӯстдорони варзиш метавонанд ки ба ин толор омада ба машқу тамрин машғул гарданд. дӯстони азиз, Билол Умаров тавонист ки машқи бодибилдингро 60 маротиба иҷро намояд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Шаҳром Маҳмуродов. дӯстони азиз, Шаҳром Маҳмуродов иштирокчии таҳти шумораи 2 ба шарти барнома пардохт ва мебинем ки Шаҳром Маҳмуродов бисёр эҳтиёткорона амали мазкурро иҷро карда истодааст. дар ҳақиқат иҷрои ин амал кори саҳлу осон нест, зеро анамин таҷҳизоти варзиширо ки мебинед дӯстони азиз 50 килограмм вазн дорад ва ин амалро онҳо бояд бо қувваву нерӯи пой иҷро намоянд. вале ба ҳар ҳол мебинем ки ҳар яки онҳо аз зудаи иҷрои шарт ба хубӣ баромада истодаанд. ҳар як амали онҳоро довар назорат мекунад. дар мавриде ки ба хатогӣ роҳ бидиҳанд, дар мавриде ки амали мазкурро хато иҷро намоянд, ишора мекунад ки бояд амали мазкурро бе ягон хатогӣ иҷро намоянд. албатта машқи бодибилдинг яке аз машқҳое аст, дӯстони азиз. дар дилхоҳ намуди варзиш барои мустаҳкам гардонидани мушакҳои пой кӯмак мерасонад. ҳар нафаре ки ин амалро иҷро мекунад, дар греплинг аст, дар ҷиу-ҷитсу аст, дар гӯштин аст, дар дилхоҳ намуди варзиш иҷрои ана ҳамин амал бисёр як таъсири мусбат мерасонад. ҳарчанд иҷрои ин амал барояш мушкил бошад, ҳарчанд хаста гардида шуда бошад, ба ин хастагии худ нигоҳ накарда боз амали мазкурро идома дода истодааст. аҳсан мегӯем ба ҳунару истеъдоди Шаҳром Маҳмуродов. аллакай ба 70 расид. Шаҳром Маҳмуродов амали мазкурро 70 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Муаз Бурхонов. Муаз Бурхонов иштирокчии таҳти шумораи 3 амали мазкурро иҷро карда истодааст ва акнун мебинем ки чанд маротиба машқи бодибилдингро иҷро менамояд. шумораи ададҳо, бинандагони гиромӣ, ба адади 30 наздик шуда истодааст. иштирокчии таҳти шумораи 3 Муаз Бурхонов низ кӯшиш карда истодааст, ҳаракат карда истодааст ки то мисли рақибони худ натиҷаи беҳтару хубтарро манзур намояд. масалан ҳамин варзишгарони
ба ору номуси ватан аст ки машқу тамрини худро зиёд бикунанду ва дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта шарафи ватанро баланд мебардоранд. Муаз Бурҳонов машқи бодибилдингро 5 маротиба иҷро намуд. навбати Азамат Қаҳоров фаро расид. дӯстони азиз, иштирокчии таҳти шумораи 4 амали мазкурро иҷро карда истодааст. бисёр мушкил аст барояш иҷрои ин амал. ва мебинем ки ба ин душвориҳо нигоҳ накарда кӯшиш карда истодааст ки ин душвориҳоро ба хубӣ пушти сар намояд. Азамат Қаҳоров амали мазкурро 21 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Ботурбек Имомдодов. дӯстони азиз, Имомдодов амали мазкурро иҷро мекунад. иштирокчии таҳти шумораи 5. ва бинандагони гиромӣ, чӣ тавре ки шоҳиди он гаштем, ҳар як нафаре ки дар шарти навбати амали мазкурро, яъне машқи бодибилдингро иҷро карданд ва онҳо тавонистанд ки мувофиқ ба анамин қувву нерӯе ки доштанд, мувофиқ ба ана ҳамун амали мазкурро иҷро намоянд. зеро дар ҳар як шарте ки онҳо иштирок мекунанд, қувву нерӯи онҳо аллакай оҳиста-оҳиста сарф мегардад. иҷрои амали Ботурбек Имомдодов 25 маротибаро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Саадулло Ғозиев. дӯстони азиз, Саадулло Ғозиевро мебинем. иштирокчи таҳти шумораи 6 машқи бодибилдингро иҷро мекунад ва Саадулло Ғозиев яке аз нафароне аст ки дар ҳар як шарти барнома сидқан ин шартҳоро иҷро мекунад. яъне ҳадафи аслии ӯ танҳо ғалаба кардану соҳиби имтиёзи хуб шудан аст. барои соҳиби имтиёзи хуб шудан ҳар нафар бояд аз сидқи дил шартро иҷро намояд, то тавонад ки як натиҷаи беҳтарро манзур намояд. шумораи ададҳо ба 30 расид. Саадулло Ғозиев амали мазкурро 30 маротиба иҷро намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт Шаҳром Маҳмуродов дастболо гардид. дар шарти сеюми барнома ҳам Саадулло Ғозиев пешсафиро аз даст надод, вале дар зинаи дуввум тағйирот ба назар расид. акнун Билол Умаров мавқеашро бо Азамат иваз намуд. Шаҳром низ дорои 22 хол аст. Ботурбек ва Муаз бо имтиёзҳои якранг 20 дар мақомҳои 5 ва 6 ҷадвал қарор гирифтанд. бинандагони гиромӣ, растем ба шарти 4 барнома. шарти навбатӣ яке аз машқҳои ҷисмонӣ мебошад ки ба ҳар як иштирокчӣ 30 сонияи вақт дода мешавад. барои иҷрои ин шарт Билол Умаровро даъват мекунем. дӯстони азиз, акнун мебинем ки Билол Умаров амали мазкурро иҷро карда истодааст. бори дигар ёдрас мешавем ки ба ҳар як варзишгарон 30 сонияи вақт дода мешавад. дар муддати 30 сония бояд ҳарчи зудтар, зиёдтар, хубтар ва беҳтар ин амалро иҷро намоянд.
Билол Умаров амали мазкурро тавонист ки дар муддати 30 сония 24 маротиба иҷро намояд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати иштирокчии таҳти рақами 2. Шаҳром Маҳмуродов, дӯстони азиз, шартро иҷро карда истодааст. бисёр суръаташ баланд аст, аҳсан мегӯем. ҳар нафаре ки кӯшиш намояд, албатта барои ӯ имтиёз, яъне имтиёзи зиёдтар насиб мегардад. каме дигар монда, зудтар бошед, зудтар бошед. Шаҳром Маҳмуродов натиҷаи Билол Умаровро такрор намуд. Навбати Муаз Бурҳонов фаро расид. Муаз Бурҳонов амали мазкурро иҷро карда истодааст. дӯстони азиз, шумораи ададҳо ба 20 наздик шуда истодааст. Муаз Бурҳонов машқи ҷисмониро 21 маротиба иҷро намуд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Азамат Қаҳоров. Азамат Қаҳоров ба шарти барнома пардохт. Бинандагони гиромӣ, ва акнун мебинем ки дар муддати 30 сония оё метавонад ки натиҷаи хубтару беҳтар нишон бидиҳад. ин шарт аз ҳар як нафар зиракиву ҳушёрӣ, чусту чолокиро талаб менамояд. барои ин бояд ҳар як шахс омода бошад, ҳамеша дар ҳолати омодабош қарор дошта бошад. ӯро зарур аст ки то охир ин амалро иҷро намояд. каме ба хатогӣ роҳ медиҳад. Азамат Қаҳоров тавонист ки машқи ҷисмониро 24 маротиба иҷро намояд. навбати Ботурбек Имомдодов фаро расид. дӯстони азиз, Ботурбек Имомдодов амали мазкурро иҷро карда истодааст. ӯро зарур аст ки бояд суръати хешро баландтар намояд, зеро барои ӯ 30 сония вақт муқаррар карда шудааст. дар муддати 30 сония бояд тавонад ки зиёдтар ин амалро иҷро кунад. Ботурбек Имомдодов тавонист ки амали мазкурро 25 маротиба иҷро намояд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Саъдулло Ғозиев. Саъдулло Ғозиев амали мазкурро бо суръати баланд иҷро карда истодааст. ӯро зарур аст ки ҳарчи зудтар амали мазкурро иҷро намояд. дар ҳолате ки дар ин шарт ҳам натиҷаи беҳтар нишон медиҳад, боварии комил дорем ки метавонад ҷоизадори барномаи имрӯзаи матин гардад. зудтар бошед. вақт хело тез рафта истодааст. аҳсан мегӯем. Саъдулло Ғозиев машқи ҷисмониро тавонист ки 27 маротиба иҷро намояд ва билохира дар ин шарт ғолибияти софро ба даст овард. пас аз анҷом ёфтани шарти чорум, Саъдулло Ғозиев шумораи холҳояшро ба 38 расонид. Билол Умаров бо 32 хол дар хатти дуюми ҷадвал мавқеъ гирифт. Азамат Қаҳоров бо 30 имтиёз ба сегонаи беҳтаринҳо шомил аст. Шаҳром низ 30 имтиёз дар ихтиёр дорад. Ботурбек бо 29 хол мақоми панҷумро аз они худ кард. Муаз бо 1 хол камтар дар зинаи шашум ҷойгир шуд. бинандагони гиромӣ, расем ба шарти ниҳоии барнома. дар ин шарт иштирокчиён машқи ҷисмониро ба таври якҷоягӣ иҷро мекунанд. беҳтараш таваҷҷӯҳ мекунем ба ин шарт. инак дӯстони азиз, бо ишораи довар шарти ниҳоии барнома оғоз гардид. акнун яке аз шартҳои ҳалкунанда мебошад ки дар ин шарт варзишгарон ба таври якҷоягӣ қувватсанҷӣ мекунанд. ва бинандагони гиромӣ, пас аз иҷрои ин шарт ғолиб ва ҷоизадорони барномаи матин муайян мегардад. дар ин шарт
муайян мегардад ки ки беҳтару хубтар ҳунарнамоӣ мекунад. бинандагони гиромӣ бори дигар ёдрас мешавем ки барномаи матинро бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе аз толори варзишии боймуродов бо дастпарварони федератсияи греплинги муосири ҷумҳурии тоҷикистон манзури шумо гардонида истодаем ва мебинем ки ҳоло вазъияти варзишгарон хуб аст. ҳоло шартро хубтару беҳтар иҷро карда истоданд бе ягон хатогӣ ва аз ҷониби доварам то ҳол ишорае нашудааст ки варзишгарон ба хатогӣ роҳ дода бошанд. ҳамаи онҳо баробар шартро иҷро карда истоданд, қувваҳо баробар аст ва дӯстони азиз бори дигар ёдорас мешавем ки мақсади ҳар яки онҳо ғолиб шудан дар барномаи матин аст ва барои ғолибиятро ба даст овардан бояд ана ҳамин гуна ҳар яки онҳо заҳмату талош бикашанд. ва дар ин ҷо мебинем иштирокчии таҳти шумораи 2 аз идомаи бозӣ даст кашид ва дигар натавонист ки то охир қувваозмоӣ намояд. 5 нафар варзишгарони дигар шартро идома медиҳанд ва мебинем ки боз ки хубтару беҳтар истодагарӣ менамояд ва то ҳол мебинем ки ҳар яки онҳо шартро яъне хоҳиши идома додани шартро доранд. вале бинандагони гиромӣ бо мурури вақт дар ин ҷо мебинем ки иштирокчии таҳти шумораи 4 низ аз идомаи бозӣ даст кашид. 4 нафар варзишгарони дигар рақобатро идома медиҳанд ва бо мурури вақт дӯстони азиз ана ҳамин гуна як нафар аз идомаи бозӣ даст мекашанд. иштирокчии таҳти шумораи 5 низ натавонист ки то охир шартро идома бидиҳад, зеро он қувваву нерӯе ки дошт аллакай сарф намуд. 3 нафар иштирокчиёни дигар барои унвони қаҳрамониро ба даст овардан рақобат мекунанд. мутаассифона иштирокчии таҳти шумораи 3 низ аз идомаи бозӣ даст кашид. акнун 2 нафар иштирокчиёни дигар иштирокчии таҳти шумораи 1 ва иштирокчии таҳти шумораи 6 рақобатро ҷиддӣ идома дода истоданд ва акнун мебинем ки аз миёни онҳо ки ғолибияти софро дар ин шарт ба даст меорад. ва дӯстони азиз мебинем ки иштирокчии таҳти шумораи 6 аз идомаи бозӣ даст кашид. ва ҳамин тавр дар ин шарт Билол Умаров ғолибиятро ба даст овард. дар шарти ҳалкунанда тағйирот ба назар нарасид, чун пештара Саъдулло Ғозиев пешсафиро аз даст надод. Билол Умаров бо 42 хол мақоми дуюмро ишғол намуд. Шаҳром Маҳмуродов дар шарти охирин натиҷаи хубтар нишон доду ба хати сеюми ҷадвал баромад. Азамат бо 36 имтиёз дар мақоми чорум ҷойгир шуд. Инчунин ду иштирокчии дигар Ботурбек ва Муаз низ 36 холиро дар ихтиёр доранд. тамошобинони азиз, пас аз иҷрои шартҳои барномаи матин ғолиб ва ҷоизадорон муайян гардиданд. зинаи сеюми барномаи матинро Шаҳром Маҳмуродов касб намуд. аҳсан мегӯем. Шаҳром Маҳмуродов тавонист ки дар барномаи имрӯзаи матин бо заҳмату талошҳои зиёд мақоми ифтихориро аз они худ намояд. аҳсан мегӯем ба кӯшишҳои Шаҳром Маҳмуродов. мақсади ҳар як варзишгар албатта дар мусобиқа ҷои якум гирифтан аст, вале ман ҷои сеюм гирифтам. барои ҷои якумо гирифтан бисёртар машқ кардам дар кора. мақоми дуюм бошад насиби Билол Умаров гардид. аҳсан мегӯем ба Билол Умаров ки Билол ҳам тавонист ки дар баробари дигар рақибони сарсахти худ кӯшиш намояд ки мақоми ифтихориро аз они худ намояд. аҳсан мегӯем. ман мақсад доштам ки ҷои аввалро ишғол кунам, лекин сазовори ҷои дуюм шудам. вале роҳафзон нестам. шартҳое ки дар барнома мо иҷро кардем, ин ба ман осон буд. аз ҳама шавқовар бар ман машқи ҷисмонӣ буд. тибқи натиҷагирии ҳайати ҳакамон, қаҳрамони барномаи имрӯзаи матин Саъдулло Ғозиев гардид.
ҳасан мегӯям ба Саадулло Ғозиев ки яке аз варзишгарони беҳтарини барномаи имрӯзаи матин буд ки дар ҳар як шарти барнома кӯшиш мекард, ҳаракат мекард ва дар охир билохира ба мақсади аслии хеш расид. ҳасан мегӯем. боварӣ доштам ки дар ин мусобиқа ҷои якумро мегирам ва хушбахтона ба мақсадам расидам. барои ман аз ҳама шарти писандида ин таҷҳизотро бо даст нигоҳ доштан буд ва ин хеле шавқовар буд. дар оянда мақсадам ин аст ки чемпиони ҷаҳон шавам ва парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. ҷиҳати иштироки фаъолона дар барномаи матин ба дигар иштирокчиён аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ифтихоруmaҳо супорида мешавад. ифтихорума ба Ботурбек Имомдодов супорида мешавад. ифтихорума дигар бошад ба Муаз Бурҳонов супорида мешавад. ва ифтихоrumаи ниҳоӣ бошад ба Азамат Қаҳоров супорида мешавад. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи матин ки бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиш шаҳри Душанбе аз солори варзишии Боймуродов бо дастпарварони Федератсияи греплинги муосири Ҷумҳурии Тоҷикистон манзури шумо гардид. боварии комил дорем ки барномаи имрӯзаи матин ба шумо низ писанд омад. хайр, то барномаи оянда.